ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созаен тинҷаен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз числа 9 ноябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 109 сомонӣ. подписчикои саудотиҷӣ ва мухлисои бачаи ачкидор ҳама каса дига созаен тинҷаен. дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ ҳастаи хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардаем. ҳозир барои шуморо нархошуна гап мезанем бардруи азиз. шумо фақат дар видео лайк монед, дар канал подписия кунед, ягон рӯза ҳамин канал мошинаи хонаҳа ё квартира мехарен. бардруи азиз, ҳатман дар канал подписия кунед, ки ки ман видеои нав кардам телефони шумода мерава. лайк, подписиясияро фаромӯш накунед суни азиз. вақте ки подписиясияро ҷиқиден зангулачаро бологӣ дамонем бардруи азиз. мерем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин Хуҷанди Бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. ана ки бардруи азиз, мо навора сар мекунем, хонаҳои арзонро скриншот кунем, баъд ай видеоро тамошо кардан зангшон мезанем. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Кангалӣ гуфтагиай, сентри Файзобод ай ов уса. маълумотша дар бари нависагим бо 6 сотиқ заминед дар хона ба як калидорш кардагиед суни азиз, ремонт коробка мебошад хеле ки дар видео дидесен. обу свет ҳастая мегзарониш тамом, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд, мактаб, магазин, масҷид наздик аид суни азиз. нархи хонае ки тамошо кардесен 73000 сомонӣ мега. 73000 сомонӣ хона дар ноҳияи Файзобод суни азиз, сентри Файзобода. ана касе харидор бошем бо муомила мешава. хеле ки гуфтем бардруи азиз, 6 сотиқ замин дар хона як калидор 73000 сомонӣ. занг бизанед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азизу мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. марҳамат, як квартираи арзона гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пешина Ленинский район, пеши мактаби деҳотӣ. дӯстони азиз, фаҳмидена, квартира дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши мактаби деҳотӣ. доми котлаван дӯстони азиз, 1,5 сол пас мисол дома месупоридиянд. доми 14 этажа мешавад. духонага дар 10 этаж қарор дорад, 64 квадратни метр будай. ремонтш коробка мешавад дӯстони азиз, ову светша мегзаронанд, ҳуҷҷатош 100%. домда ду талиф мешавад дӯстони азиз. нархи ҳамин квартира 180000 сомонӣ гуфтесай. 180000 сомонӣ. алиша мешавад ба мошин дӯстони азиз. номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештара бигирен. чухеле ки гуфтем нархш 180000 сомон, алиша мешавад ба мошин дӯстони азиз. дом котлаванай. мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайкҳоро фаромӯш накунед, лайкҳоро. дӯстони азиз, я ападаи шаҳри Душанбе, тарафи Зарнисор, Зарафшон, Корвон, бозори Балх квартира дар корай. гӯш кардесен? я ападаи шаҳри Душанбе, тарафи Зарнисор, Зарафшон, бозори Корвон, ана бозори Балх мақсад квартира дар кор будай, то 150 ё мисол то 200000 сомонира боша мехара. ремонтш мақсад ремонтдор боша ё коробка боша мешава. касе ки мисол дошта бошен, срочно мисол ҳамин хели квартира дошта бошен, срочно ҳамин апада занг бизанед. номерои телефон шамастай, номерои Россияшда WhatsApp дорад суни азиз. видеои пешнаро бардруи азиз гарани дастгирӣ карден, ҳамин видео дам лайк биҷиқем, мисол подписия кунен, ҳамин подписияро ҷиқиден, зангулачаро бологӣ дамонед, ке ки мисол ман видеои нав кардам телефони шумода мерава.
ва нам хеле мисол нам хеле комментарий фасона пропускать намекнем да и подписчики мо нависаи ки гла биза ба куза лайка биза ба муза ханам хеле тағоиҷон холаҷон камкам шӯхӣ мекунем барои настрини шуморо дар ҷош овардан. Бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, чороҳаи Файзобод, доми 11 этажа, духонага квартира дар 11 этаж қарор дорад, 65 квадратни метр айдсуни азиз. Ремонташ евроремонти фасон кардаги айдсуни азиз, овус бич мега пастаяни ҳастай, ҳуҷҷатҳо шартнома дорад. Квартира ба чиза чораш фурӯхта мешавад. Бардруи азиз, нархи квартира 440 000 сомониш мега. 440 000 сомонӣ. се та рақамҳои телефон шамондагим бардруи азиз, занг бизанед, бо арзон мешавад. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. аз шаҳри Душанбе квартира дорӣ ва коғаз қатӣ мерад, дар мисол сталба мезанӣ, дар тинкҳо мезанӣ, дар падезо мезанӣ ки квартира фурӯшӣ ки ҷохта азоб метӣ. ина квартирата метавонӣ ки нами апада срочни бифурӯшӣ. гӯш кунед, я апада аз шаҳри Душанбе квартира дар кора ай тарафи 46 микрорайон Зарафшон ё мисол дига Ҷошанбоша мешава то 200-220 000 сомона мақсад мехара. сумаш тайёрай. касе ки дошта бошен срочно ами апада занг бизанед. номерои телефонаш ватсапам дорад. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ака тағоиҷон, як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. и хеле нархи навора фақат дар ами канали Сауду Теҷе бачаи ашкидор мебинед да. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабиз. 6 сутиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хишрӯ кардагӣ, ремонташ шкатур, монтажи свеч кардагиай, ов дора. бардруи азиз, свечам дар пешай. хонаро хариди, свеча мегзаронӣ, ов доштай. мақсад ана свеча гузарондан дар кор, овуш ҳастай. бардруи азиз, ҳуҷҷатҳои хона 100%, ана кухни подвал дора. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагиай. нархи хонара 190 000 сомонӣ мега. 190 000 сомонӣ. марҳамат, бардруи азиз, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маслиҳат кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. айки ҷое ки хона ё квартира дар корайтона комментарияи ҳами видеода бинависен. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак, кӯчаи ана Шамсулло Юсуфӣ. шаҳри Норак, кӯчаи Шамсулло Юсуфӣ. дӯстони азиз, якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрае. домои пешна квартира ремонт доштед. дӯстони азиз, ана соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки квартира дар шаҳри Норак, кӯчаи Шамсулло Юсуфӣ, якхонага 1 этаж. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем 40 квадрат, нархи квартирара 190 000 сомонӣ мега. 190 000 сомонӣ квартира дар шаҳри Норак. занг бизанед, маслиҳат кунед. вале бисёри подписчикҳо мегӯянд ки Сауду Теҷе фақат воима мекунад ва квартираҳои қимат мемонанд. бардруи азиз, ҳар я нархе мемонам ки бовар ками ютуб меҷунба. ина як квартираи арзони дига барои подписчикҳои ҳамин асли подписчики, мисол на самом деле подписчикаку барои ҳамон. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 40 квадрат. дӯстони азиз, квартира ремонт дорад, домои пешина. дӯстони азиз, ана соҳиби квартира илтимос кардагие ки харидорои аниқ занг бизанад. бардруи азиз, шумо ҳам нигоҳ кунед, числаи видеора мисол поёни видеора нигоҳ кунед, числаи видео нависагиай. харидор бошен, числаи видеора нигоҳ кунед, барвақттар боша, срочно занг бизанед. маълумотша дар бар экран нависагиам. мегзарем ба ниҳам эълони имрӯза. 9 та лайк монда намешавад, не ки то 1 та лайк бимон шеринар. зинда бошӣ. раҳмат барои дастгиритон. бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истиқлол и вилояти Суғд. дӯстони азиз, вилояти Суғд, шаҳри Истиқлол, қариби Хуҷанд. дӯстони азиз, ана духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 48 квадрат, ремонтш меонад. дӯстони азиз,
соҳиби квартира маълумот додааст, ки срочно квартира фурӯшия мегӯяд духонага квартира дар вилояти Суғ, Табошар, Истиқлол. Дӯстони азиз, мақсад ки ҳамин шаҳри Истиқлол қариби шаҳри Хуҷанда мешавад. Нархи квартира 120,000 сомонӣ. маълумотша дар бари кина нависагин бардои азиз, занг бизанед, қайси соҳиби хона маслиҳат кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ханам хеле бачаҳо чай ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки мошин, хона, квартира мақсад чизе ки арзонтар рӯй кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои соз буд, хай ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор. ҳамин як дона лайки бепала биҷиқен ва аст ки ҷое ки мисол хона ё квартиратон дар кора комментарияи ҳамин видеода бинависен. ва касе ки лайк меҷиқа, комментария менависа ва подписатсия мекуна, ай Дубай, шоколади Дубайс киш меорам. барои бардои азиз дастгириро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешравии мо дӯстони азиз. ва дар тикток ҳам каналои кардагим бардои азиз, касе ки мисол тикток дорен, дар ҳамин поиски тикток чихеле ки бардои азиз дидесен тиктока, дар поиски тикток бидроен дӯстони азиз, дар поискаш савдо теҷе бизанен. савдо теҷе бизанен бардои азиз, дар тиктоки ман подписатсия кунед. Да хулоса ҳамин як дастгирӣ кунем бардои азиз, тиктока бидроен подписатсия кунед ва дар комментария ҳамин видеоро мисол то охири видеоро тамошо кардагӣ бошен, рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чах карда тамошо карден. тикток ҳам бардои азиз бидроен тамошо кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.